ассалому алайкум шунавандагони арҷуманди радиои муҳоҷир. шарҳи хабарҳои ҳафта мустақиман аз студияи марказии радиои муҳоҷир. имрӯз шанбе 29 феврали соли 2020. дар Москав 20 феврал ҳамоиш таҳти унвони аз саразм то сухт баргузор гардид ки дар он сафирон ва намояндагони созмону ташкилотҳои байналмилалӣ ва корпусҳои дипломатии муқимии Москав, донишҷӯёну ҷавонони тоҷик ва дигар ҳамватанони бурунмарзӣ ширкат доштанд. чорабинии мазкур дар меҳмонхонаи бошукӯҳи Редисон бо ибтикори сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия баргузор гардид. ҳадафи ҳамоишӣ аз саразм то сухт ва намоиши аксу нигораҳои милливу таърихии халқи тоҷик ки таърихи бою рангини ҳазорсолаҳои мардуми моро дар худ таҷассум мекунанд, муаррифи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун кишвари аз нигоҳи таърихию фарҳангӣ фароғ ва шароиту имкониятҳои рушдкардаи бахши сайёҳиро дар бар мегирад. сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия Имомуддин Сатторов зимни баромади хеш қайд доштанд ки ташкилоти байналмилалии Созмони Милали Муттаҳид оид ба масъалаҳои маориф, илм ва фарҳанг ЮНЕСКО моҳи ноябри соли 2019 ташаббусҳои ҷумҳурии Тоҷикистонро дар бораи дар сатҳи байналмилалӣ таҷлил намудани 5500-солагии саразми бостонӣ ва 700-солагии шоир ва мутафаккири номдор Камоли Хуҷандӣ пазируфт. дар ин зимн ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба нақша гирифтааст ки таҷлили 5500-солагии таъсиси шаҳри бостонии Саразмро 12 сентябри соли 2020 таҷлил намояд. мавриди зикр аст ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо содири як фармон аз 21 сентябри соли 2001 ёдгории таърихию фарҳангии Саразм ки дар ҳудуди шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд ҷойгир аст, ҳамчун маркази ташаккули тамаддуни кишоварзӣ, ҳунармандӣ ва шаҳрсозии тоҷикон мамнунгоҳи таърихию бостоншиносии Саразм эълон санаи 31 июли соли 2010 бошад ЮНЕСКО пешниҳоди ҷумҳурии Тоҷикистонро оиди ба феҳристи мероси ҷаҳонӣ дохил намудани Саразм қабул намуда, дар ин хусус қарори дахлдор ба тавсиб расонидааст. ҳамчунин таъкид гардид ки имконияту шароитҳои мусоид баҳри сайёҳати сайёҳони хориҷӣ дар Тоҷикистон ҳам аз ҷиҳати ҳуқуқӣ ва ҳам аз ҷиҳати иҷтимоию хизматрасонӣ фароҳам оварда шудааст. аз ҷумла дастрас намудани раводид барои шаҳрвандони хориҷӣ бо таври сода кардашуда ба роҳ мондашуда муҳлати эътибори раводид аз 45 рӯз то ба 60 рӯз расонида шудааст. раводиди як карата барои сайёҳони хориҷӣ $30 бо асъори миллӣ тақрибан 300 сомонӣ ва раводиди бисёр карата $50 тақрибан 500 сомонӣ арзиш дорад. таври масъулони сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия иттилоъ доданд, минбаъд низ дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардидани солҳои 2019-2021 дар Тоҷикистон ҷиҳати муаррифии таърихӣ аз азал бои тоҷикон, фарҳанги милливу ташаккули он дар ҳазорсолаҳо ва имкониятҳои рушдкардаи соҳаи сайёҳиву ҳунарҳои мардумӣ чунин чорабиниҳоро дар дигар шаҳру вилоятҳои Русия тибқи нақша баргузор мекунанд. дар шаҳри Санкт-Петербурги Русия як шаҳрванди Тоҷикистон ки чанд рӯз пеш ба Русия омадааст, ба доми қалобон афтода 550 000 рублашро аз даст медиҳад. тибқи иттилои як манбаъ аз мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, ин ҳодиса шоми рӯзи чаҳоршанбе 19 феврал рух додааст. гуфта мешавад ки шаҳрванди Тоҷикистон тариқи интернет нақлиёти тамғаи Kia Optima-ро мехоҳад харидорӣ кунад. мулоқоти ӯ бо фурӯшанда дар кӯчаи Савушкина дар назди маркази савдои Меркурий доир мегардад. ҳангоми интиқол додани 550 000 рубл соҳиби мошин аз харидор хоҳиш мекунад ки ба курсии қафои нақлиёт гузарад. дар ҳоле ки харидор мехоҳад ба курсии қафои нақлиёт гузашта нишинад, фурӯшанда бо пул аз ҷои худ ғайб мезанад.
мақомоти ҳифзи ҳуқуқ сабти навориро аз ҷои ҳодиса дастрас намуданд, ки тибқи нишонаҳо ҷинояткор марди тахминан 35-40 сола мебошад. ҳоло бошад масъалаи оғози парвандаи ҷиноятӣ ҳаллу фасл карда мешавад. рӯзи 25-ум тақрибан соати 13:00 дар шоҳроҳи Қарабутак Костанай дар ҳудуди вилояти Актюбаи ҷумҳурии Қазоқистон садамаи нақлиётӣ ба вуқӯъ пайвастааст, ки 4 тан аз шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳалокат мерасанд. дар ин бора Азия Плюс бо истинод ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилояти Актюбе хабар медиҳад. тибқи маълумоти пешакӣ, автомашинаи Хонда, ки дар он шаҳрвандони Тоҷикистон қарор доштанд, ба нақлиёти боркашӣ тамғаи Волва бармехӯрад, ки онро сокини 52-солаи вилояти Алмато идора мекардааст. дар натиҷаи садама ронанда ва 3 мусофири автомашинаи Хонда дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расиданд. полиси Қазоқистон бори дигар аз зарурати риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ, инчунин риояи қатъии аломатҳои роҳ огаҳ мекунад ва аз ронандагон дархост мешавад, ки шароити роҳ ва обу ҳаворо ба инобат гиранд. Москав кӯмаки ҳамаҷонибаи худро оиди ҳалли вазъ дар Афғонистон идома хоҳад дод. иброз доштааст вазири корҳои хориҷии Русия Сергей Лавров зимни нишасти матбуотӣ пас аз мулоқот бо вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон. зимни мулоқот бо вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон мо бо вазъи воқеаи имрӯза дар Афғонистон таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир кардем. аз ҳузури ҷангҷӯёни созмонҳои террористӣ дар вилоятҳои шимоли Афғонистон, воқеъ дар марз бо Тоҷикистон ва дигар шарикони мо дар Осиёи Марказӣ мо изҳори нигаронӣ кардем, таъкид кардааст Сергей Лавров, вазири умури хориҷаи Русия. нуқтаи назари дигари Сергей Лавров ин буд: омодагӣ ва саҳмгузорӣ дар раванди сулҳ дар кишвари Афғонистон, аз ҷумла истифодаи формати Москав бо истифода аз имконоти созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ва гурӯҳи кории созмони ҳамкории Шанхай бо Афғонистон тасдиқ карда шудааст. қаблан раҳбари вазорати корҳои хориҷии Федератсияи Русия Сергей Лавров гуфта буд, ки гуфтугӯи Русия ва Иёлоти Муттаҳида дар бораи Афғонистон хеле мусбат ва самимона аст. намояндагони Иёлоти Муттаҳида, Русия, Чин ва Покистон дар Москав оиди вазъи ба танзимдарорӣ ва ба эътидол овардани нақши ҳокимият дар идоракунии Афғонистон машваратҳо баргузор карданд. 26 феврал дар Москва мулоқоти сафири Тоҷикистон дар Русия Имомуддин Сатторов бо сафири ҷумҳурии Юнон дар Федератсияи Русия ва ҳамзамон дар ҷумҳурии Тоҷикистон Екатерина Насик баргузор гардид. таври амид ховар ба истинод ба хадамоти матбуоти сафорати Тоҷикистон дар Русия хабар дод, зимни мулоқот оид ба густариши ҳамкории дуҷониба, аз ҷумла таҳкими ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ табаддули назар карда шуд. ҷонибҳо зикр намуданд, ки суҳбати баргузор шуда муфид буд ва майлу хоҳиши дуҷонибаро барои мусоидат ба рушди ояндаи ҳамкории Тоҷикистон ва Юнон ифода намуданд. як нафар шаҳрванди Тоҷикистон барои убури ғайриқонунии сарҳади Федератсияи Русия 10,000 рубл ҷарима шудааст. чуноне ки прокуратураи ноҳияи Озинский хабар медиҳанд, ин қонунвайронкун шаҳрванди 29-солаи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. вай дар 6 ҳодисаи убури ғайриқонунии сарҳади давлатии Федератсияи Русия гунаҳкор дониста шуд. дар рафти мурофиа маълум шуд, ки ҳанӯз хадамоти муҳоҷирати ин вилоят вуруди ин тоҷикистониро то соли 2017 манъ намуда будааст. аммо ин шаҳрванд шиносномаашро бо тағйири маълумотҳо иваз намуда баъдан боз ба Русия ворид шудааст. гунаҳкор тавонистааст дар тӯли муддати кӯтоҳ 6 маротиба сарҳадро убур намуда ва дар қаламрави Федератсияи Русия ғайриқонунӣ фаъолият кунад. дар ҷараёни мурофиа судшаванда ба гуноҳаш пурра иқрор шуд. суд инро ва инчунин падари кӯдакони ноболиғ будани ӯро ба инобат гирифта, ӯро танҳо ба маблағи 10,000 рубл ҷарима кардааст. 27 феврали соли 2020 додситонии Калуга алайҳи як сокини 36-солаи Тоҷикистон парвандаи ҷиноӣ боз намудааст. ӯ ба ҳабс гирифта шуда ва ба истифодаи зӯроварӣ нисбат ба корманди маҳбас муттаҳам мешавад.
طبق маълумоти додситонӣ, ин мард ба девори маҳкама кӯшиши баромада намудааст و ба кормандони ин муассиса муқобилият нишон дода ба сари яке аз онҳо якчанд зарбаҳо задааст. ҳоло ҳамлагар дар бинои тавқифгоҳи тафтишотӣ қарор дорад. ба ин нафар 5 соли маҳрумият аз озодӣ таҳдид мекунад. имрӯз 29 феврали соли 2020. бемории коронавирус дар ҷаҳон то ҳол рӯҳбаландкунанда нест. طبق маълумотҳои охирон теъдоди бемориҳо дар ҷаҳон 1219 нафар афзуда аст. дар саросари ҷаҳон шумораи беморони коронавирус то 83368, шумораи фавтҳо 2858 афзоиш ёфт. ҳамзамон 36486 нафар беморӣ бо муваффақият табобат ёфтанд ва аз беморхонаҳо бароварда шуданд. воқеан шумораи одамоне ки вирусро паси сар кардаанд аз шумораи парвандаҳо аллакай 3 маротиба зиёд аст. 3626 бар зидди 1219 ҳолат. роҳбари вазорати тандурустии Лаҳистон чанде пеш эълон кард ки ҳайвоноти наздиктарин ба мо гурбаҳо низ метавонанд интиқолдиҳандаи коронавирус шаванд. оё ин дуруст аст? магар онҳо барои мо хатарноканд? ва ба ҳар ҳол Гонконг саги сироятёфтаро пайдо кардааст. мавҷудияти коронавирусҳо дар гурбаҳо, сагҳо, паррандаҳо ва ҳайвоноти дигар хеле пештар маълум буд. ваксинаҳо бар зидди коронавирусҳои паррандагон, гурбаҳо коркард шудаанд ва фурӯхта мешаванд. системаҳои ташхиси муайянкунии онҳо мавҷуданд. танҳо дар одам ин вирусҳо бемориро ба вуҷуд намеоранд. ҳадди аққал чунин ҳолатҳо муайян карда нашудаанд. умуман тамоми ҳайвонҳои атрофи мо коронавирусҳои худро доранд. ин буд шарҳи хабарҳои ҳафта мустақиман аз студияи марказии радиои муҳоҷир. моро дар сомонаву расонаҳо пайгирӣ кунед.